салом алейкум бародари азиз. хабари срочни аст. аз ҳаматон хоҳиш мардуми тоҷик хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро чӣ қадаре мекунем ки беҳад барои муҳоҷирон муҳима. лайк монем, падалист сарч кунед, ҳама группо дар роҳ шинед ки то ҳамин бародаро ҳамин хабар огоҳ шаванд. ин ҳамин сурате ки дар бари ман мемонад то да канса мемонад бародари азиз. ҳамин сурата дар авиакаса, ҳамин номраи авиакаса мо қариб 100 нафар зиёд роҳӣ карда ки ака ҳамин хабар ростай, ҳамин хабар ростай. ай чанд ҷо занг задем, пирсидем, ба як гуфтем меган аниқа ай рӯзи 11 редо бо сахт ҳамхи сар мешава. ба ҳамун хотир бародари азиз хоҳиш мекунам видеоро падалист кунед то бародарое ки намедонанд эҳтиёт шаванд, огоҳ шаванд ки ҳамин хабар масалан то аниқ нест ки рост аст ё дурӯғ аст, точни аниқ нест аст. то ҷое ки мо хабар доштем ай фмс меган ҳамира роҳӣ кардем ба тоҷикои хумона ки масалан ҳама одамои ҳамкорӣ доранд, эҳтиёт кунам бугу. ба ҳам хотир бародаро хоҳиш мекунам чӣ қадаре ки метонен ҳамин лайк сабаб мешава ки ҳамин видео паҳм шавад, тамоми модару хоҳару бародаре ки тамошо мекунанд раҳруда мебиранд, дига эҳтиёт мекунанд. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам видео дароз намешава. чӣ қадаре ки ҷон дорен лайк баҷахем, падалист ки имо дори, ватсап дори, чӣ сайт дори, паҳм ки аз пагоҳ редҳо сар шава, шояд ки сар шава, бародарои мо эҳтиёт кунанд. алло аз ҳаматон розӣ боша бародари азиз. боз ҳам мегӯм ки ҳар киҷое бошед худованд нигаҳбонтон боша, худтона эҳтиёт кунен. ин ғарибӣ аст. боз мегӯм соғ омаден, саломат ба ватан барбигарден. худованд ҳамата барои кор насиб гардона. хай бо худтон каси русия медонед бихонем бародари азиз. баъдан охирда ҳама мисли ҳар видеомда мегӯм касе ки билетҳои самолёт аммо ҳози билетҳо беҳад қимати бародари азиз. ин ҳамин номраи авиакаса монда метонен ки занг бизанед ки дар ватсап бинависен. алло аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.